салом алейкум дӯстон, ба канали мо хуш омадед. дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. дӯстон, моҳи шарифи рамазон наздик омода истодааст ва бисёри мо дар ин моҳи муборак либосеро мехоҳем ба бар кунем ки форам ва кушоднишин бошад. акнун мо инро ба назар гирифта либоси истеҳсоли кавказро бо номи навил бароятон пешниҳод мекунем ки 100% таркибаш мақтаи табиӣ мебошад. размер аз м сар шуда то 6XL-ро дар бар мегирад. дастсафка на танҳо ба худи Русия, инчунин ба Тоҷикистон низ дорем ки шумо метавонед ба падарони худ тӯҳфа фармоиш диҳед ва мо бурда мерасонем. барои фармоиш дар ватсапи рӯи экран буда нависед. дӯстон, имрӯз бояд дар мусобиқаи SA-170 дар Москва Аъзам Ғафуров бо варзишгари брезилиягии Алан Гомеш дар кадри асосӣ вомехӯрд, аммо бо сабаби бад шудани вазъи саломатии Алан Гомеш муҳориба бекор карда шуд. бисёриҳо фикр карданд ки акнун Аъзам Ғафуров ба таври автоматӣ ба даври ниҳоии гран-при рохат гирифт, аммо мутаассифона ин гуна нест. сабабаш бошад дар он аст ки Аъзам Ғафуров вазни даркориро карда натавонист ва ӯ аз вазни даркорӣ 2 килограмм болотар буд. агар ки ӯ вазни даркориро мекард, ба таври автоматӣ ба даври ниҳоии гран-при рохат мегирифт. аз як ҷиҳат ташкил нашудани ин муҳориба хуб шуд, чун агар Алан Гомеш вазни даркориро мекарду дар сурати вазн накардани Аъзам ба муҳориба розигӣ намедод, он гоҳ лига ҷанги Аъзамро дар даври ниманиҳоии гран-при бекор мекард. пас аз моҳи шарифи Рамазон ба варзишгари мо боз дигар ҳарифро пешниҳод хоҳанд кард ки барои рохат ба даври финалии гран-при баромад хоҳад кард. ҳоло дар бораи ҳарифи навбатии Аъзам хабари расмӣ надодаанд. аз хабарҳои нав ҳатман шуморо огоҳ хоҳем кард. инчунин рақобати Абдулҳамид Давлатов 7-1 низ ба Руслан Маҷидов 9-3 ки дар ҳамин мусобиқа бояд мегузашт бекор карда шуд. сабабаш бошад вазни даркориро накардани варзишгари озарбойҷонӣ мебошад. аммо дӯстон, роҳафтуда шудан дар кор нест, чун се варзишгари мо аз вазнкашии расмии мусобиқаи SA-170 гузаштанд ва ба набардҳои худ омодаанд. ҳафиз Сакибеков 8-1 зидди Арсен Шибзухов 6-2, Искандар Мамадалиев 5-1 зидди Мишел Силва 25-11, Масъуд Замонов 9-2 зидди Андрей 6-5. оғоз 18:00 ба вақти Москва. силкаи пахши мустақим дар телеграм-канали мо ки силкааш дар комментария ҳаст, дар омада обуна шавед ва муҳорибаро ба ҳазур тамошо кунед. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо аз ҷаҳони MMA. то видеои баъдӣ хайр.